салому дуруди бепоён ба шумо тамошобинони азиз ва хушомадед ба канали Некатоб. Дар барномаи имрӯза ман ба шумо видеоҳои тарснокеро нишон медиҳам, ки ба тозагӣ яъне ба нав ба навор гирифта шудааст ва бояд инчунин ёдрас шавам, ки дар танҳоӣ ин наворро тамошо накунед, чунки шояд битарсед. Ба ҳамин хотир ёру рафиқонатонро дар назматон даъват кунед, лайк монед, дар канал обуна шуда як комментариро нависта ва мо навори тарсноки имрӯзаамонро оғоз мекунем. Рафтем. دوستان عزیز، پیش از اون که ما رولک دوام بتیم، من میخوام با شما یادداشت کنم که اسپانسری همه‌روزه رولک‌های کانال نکاتوب این شرکت 1x میباشد. سیلکش در اولین کامنت ذکر کرده شده. شما وقتی که میدونید با همین سیلک رجیستراسی کردن سر میکنید، در جایی که پرومو نوشته در اونجا شما نکراب نویسین $100 به شما بونوس میدن. این رو شما میتونید همچون یک بونوس استفاده برین در دپوزیت اول. و گذشته از این، اگر شما بزرگ نفهمید دونید پروسه رجیستراسی کنید، این یک دستگیری کلان شما نسبت به کانال نکاتوب میباشد و این باعث میشود که رولک‌های نکاتوب تیز برآمدن گیرد. دستگیری از شما و ویدیو کردن از ما. رولک سر میکنم. رفتیم. این ویدیویی که حاضر شما میبینید در سال 2017 میلادی در ماه می در انگلیا به نوار گرفته شده است. جوان مقاله را در خصوص صدای سفید مطالعه کرده و بابا بزرگش یعنی بابا بایش به خلاصه میآید که به این خانه کرونا آمده آزمایش گذارانند با طریق این دستگاه. او اینچنین قید میکند که به طور همیشگی در این خانه احساس میشود که افراد بیگانه نیز وجود دارد و در اینجا همراه آنها زندگی میکنند. او میگوید که گویا که کسی تو را دنبال میکند و همیشه از قفای تو میپاید. دورسن با کمک پدر بزرگش و یکی از دوستانش وارد این خانه می شود. او دستگاه را در دستش گرفته فعال کرده و سوال‌های را میپرسد. اگر یگان کس به سوال‌های این جوان جواب ندهد، لامپ‌های باقی مانده این دستگاه خاموش می‌ایستد و اگر کسی سوال دهد، لامپ‌ها گیران و خاموش شدن می‌گیرند. ما چطوری که با چشمان خودمون دیدیم، این لامپ‌ها زود در حرکت درآمدند و گویا تیز به سوال‌های او پاسخ می‌دهد. البته باور کردن به این یا نکردن این در دست شما است. Do you want us to stay here? Do you like us? Are you a male? Are you a female? If you're 20 to 30, come closer. 30 to 40 years old. 40 to 50. 40 to 50. Are you alive right now? You see us? Are we dead? Do you want us out of your house? Are you scaring this poor man? She is. Why? Is it because he's evil? Are you angry? Are you happy? тамошобинони гиромӣ, оё пас аз ине ки онҳо фаҳмиданд ки гӯё дар ин хона дар асл вуҷуд дорад, зиндагӣ хоҳанд кард ё ин ки не? Ё ин ки як навори сохта буд ба хотири тарсондани одамҳо ва ин дастгоҳ дар кадом дастгоҳ монанд аст? Шумо метавонед фикру андешаҳои худро дар зери комментария бинависед ва мо роликро идома медиҳем. инак дар видеои навбатӣ ҳодисае рух додааст, ки дар шаҳри Кибики, Канада ба навор гирифта шудааст. соҳиби навор мегӯяд, ки дар ин сурохӣ чӣ ҳодисае рух дода истода буд ва онҳо ба навор гирифтан сар карданд. ҳангоме ки пеш аз навор гирифтан ба дӯстонаш нақл мекард, ки дар ин ҷо ҳодисаҳои ғайриоддие рух медиҳад, дӯстонаш ба ҳарфҳои ӯ бовар намекарданд. ҳамин тавр ӯ як рӯз дӯстонашро мегираду ҳамроҳи онҳо ба ин макон меояд ва телефонашонро, камерашон яъне фаъол карда ва мунтазир мешаванд, мунтазири ягон ҳодисаи ваҳшатовар ва албатта онҳо ба мақсадашон мерасанд ва ба навор мегиранд ин ҳодисаи даҳшатнокро. албатта онҳо кори ахмақонаеро анҷом медиҳанд, чунки дар торикии шаб дохили як туннел шудан ин он қадар кори хуб ҳам нест, вале мутаассифона онҳо ин корро анҷом доданд ва шояд пушаймон ҳам шуда бошанд. чӣ тавре ки мебинед ҳодисаҳое ки дар ин ҷо рух додаанд сабти камера шудаанд.
дар видеои навбатӣ туристоне ки дар ин макон сайру гашт ва тамошо доштанд ба гуфти худашон гӯё онҳо як мавҷуди фазоиро яъне инопланетиянро ба навор гирифтанд. чӣ гуна ки дар навор мебинед як мавҷуди ғайриоддие ки тамоман ба махлуқоти заминӣ монанд нест дар навор рафтидааст. соҳиби ин навор мегӯяд ки ин наворро шахсе ба навор гирифтааст ки як туристи англисӣ мебошад, яъне аз Англия тамошо омада будааст. бояд ба шумо ёдрас шавем ки ин макон Бразилия мебошад, яъне ҷангалҳои Амазон. соҳиби видео ҳангоме ки аз кӯдаконе ки дар ин Амазон сайру гашт доштанд филм бардошта истода будааст ки ногаҳон ин махлуқи ноаён дар паси дарахт истодаро ба навор мегирад. ӯ ҳатто тасаввур накардааст ки чӣ чизеро ба навор гирифтааст. ин махлуқ сари калон ва чашмони бузург дошт ва рангаш бошад хокистаранг буд, тамоман ба махлуқоти рӯи заминӣ монанд нест. ин метавонад видео монтаж бошад ё ин ки ҳақиқат. инро ҳатто мо фаҳмида наметавонем. ба ҳамин хотир бовар кардану накардан ин дар ихтиёри шумост ва дар комментария ба мисли ҳамешагӣ фикрҳои худро нависед. ин дар монтаж монанд аст ё ин ки нава мо бошад наворро идома медиҳем. аммо дар навори навбатӣ ин марди мексикӣ бо номи Почи як видеои шокикунандаеро ба сабт расондааст. Почию дӯстонаш дар вақти шаб наворбардорӣ доштанд. Намедонам барои чӣ нисфи шаб наворбардорӣ доштанд, аммо ба ҳар ҳол наворбардорӣ доштанд ва дар наворашон ин махлуқи шокикунандаро афтонданд. Чӣ гуна ки онҳо мегӯям, ин бо таври ногаҳонӣ сабти камераи онҳо шудааст. Онҳо интизорашро ҳатто ҳам надоштанд. Чӣ гуна ки дар навор дида мешавад мавҷуди дупоеро ки тамоман ба инсон ягон монандие надорад ва дар камераи онҳо ғалтидааст. аз давидан ва фарори ин мавҷуди ноаён маълум мешавад ки ӯ кӯшиш дорад ки аз равшанӣ бигурезад ва ҳарос дорад аз равшанӣ. ин ҳодиса чунон бо суръати баланд рух медиҳад ки ҳангоми сабти навор онҳо аслан мутаваҷҷеҳ намешаванд ки бар навор афтонданд. инро пас аз тамошо кардани дубораи сабти камераҳояшон мушоҳида намуданд. на танҳо онҳо ӯро надиданд, ҳатто нашуниданд. маълум мешавад ки ин мавҷуд ҳатто аз худ садоеро ҳам боқӣ намондааст ҳангоми убур аз назди онҳо. аммо ба ҳар ҳол боз ҳамин шуморо фикру ақидаҳоятон дар комментария интизор мешавем. шумо чӣ фикр мекунед? ин ягон монтажи моҳирона аст ё ин ки дар асл ин гуна навор вуҷуд дорад? хуб, мо наворро идома медиҳем. шумо дар комментария нависта гиред. Udah nyala pak, udah nyala pak, udah nyala pak. Kalau mas pak. ин навореро ки айни замон шумо тамошо кардед, соҳибаш мегӯяд ки дар нисфи шаб дар байни ҷангал аз кор ба хонааш баргашта истода будааст. ӯ бо таври ғайриоддӣ ва ногаҳонӣ эҳсос мекунад ки касе ва ё чизе дар муқобили мошини ӯ истодааст. мард бошад, дарҳол мошинашро манъ карда аз мошин фаромада, камераи телефонашро фаъол намуда ва ба берун ба камерагирӣ мебарояд. ӯ фикр намекард ки ин гуна ҳодисаро ба сабт мерасонад. аммо вақте ки дар мошинаш нишаста ба хона баргашт ва видеоро дубора тамошо кард ва баъдан мушоҳида намуд ки чӣ чизеро ба навор гирифтааст. махлуқи ноаёне ки дар навори ин мард афтидааст, бар асоси адсу гумонҳо як кӯдаки сиёҳчашме мебошад. аммо дар асл ҳеҷ кас исбот накардааст ки чӣ чизе ин мавҷуд метавонад бошад. ин танҳо гумонҳо асту халос. ба гуфти шумо чӣ дӯстони азиз? ин метавонад кӯдаки сиёҳчашм бошад ва ё ягон марди оддие ки дар нисфи шаб дар байни ҷангалҳо қадам мезад. аммо видеои навбатиеро ки ҳозир мо шумо мебинем дар шакли аслияш метавонад бениҳоят ваҳшатнок бошад. саҳнаи навбатиеро ки шумо тамошо доред дар соли 2018 мелодӣ ба сабт расидааст. дар моҳи ноябр марди 47-солаи сокини Мичигани Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар нисфи шаб аз хоб бедор мешавад. чӣ гуна ки ӯ нақл мекунад, ӯ ҳангоми хоб садои нафаскашӣ ва замзамаи касеро дар дохили утоқи худ шунида бедор шудааст. ӯ камераи телефонашро фаъол карда зери ҳамон тахтхобашро, яъне таги диванашро мебинад ки дар
дар он ҷо чӣ хабар аст ва мутаваҷҷеҳи духтаре мешавад ки ба шикам задагӣ дар ҳамон таги дивандаш ховай. албатта ки ин мард фавран ба берун баромада ба полис занг мезанад, аммо вақте ки полисҳо меоянд ӯ ҳамроҳи полисҳо ба хонааш яъне ба утоқи ҳамин мард даромада зери тахтхобашро мебинанд, ягон касеро ва чизеро ва ҳатто осору изе аз он ҷо намеёбанд. полисҳо албатта ба ӯ бовар намекунанд ва фикр мекунанд ки ягон хобро дидааст ва барои исбот кардани ин ҳарфҳояш ин наворро ба полисҳо нишон медиҳад. баъди ин ҳам ҳатто полисҳо ба ӯ бовар намекунанд. ва саволи аҷиб ин аст дӯстони азиз бар шумо ки оё шумо ба гуфтаҳои ӯ бовар мекунед, ба ҳарфҳои ӯ ва ба ин навори ӯ ё ин ки не? соҳиби навори навбатӣ ин мард ҳам мегӯяд ки дар ҳангоми хобаш чизҳои ваҳшатнокеро таҷриба мекунад, ё мешунавад, ё мебинад. хулосаи гап, дар ин навор мо худамон шоҳиди он хоҳем шуд. ӯ баъди ин ҳама ҳодисаҳои даҳшатноке ки бо ӯ рух медод, дар утоқи худаш камера монда мехоҳад шоҳиди он шавад ки бо ӯ чӣ рух медиҳад, ки ӯро ин қадар ба даҳшат овардааст. мард мегӯяд ки ӯ тасаввур мекард ки касе ба ӯ наздик мешавад ва азияташ мекунад, ба ӯ даст мерасонад. иттифоқе ки бо ин мард рух дод дар воқеъ ба исми фалаҷи хоб, яъне ба забони русӣ гӯем сони паралич мешавад. ҳамин гуна иттифоқҳо рух медодааст. яъне одамизод ки дар вақти хоб бошад, вақте ки сони паралич ба ӯ наздик шавад, ӯ фикр мекунад бедор асту ва касе дар болои сари ӯ истода ӯро азият карда истодааст, аммо дар асл ӯ хоб асту хоб мебинад, аммо одам фикр мекунад ки ӯ бедор аст. ба ҳамин хотири даҳшатҳо ӯ ба худаш бовар намекунад хоб аст ва фикр мекунад ки дар асл ин гуна ҳодисаҳо бо ӯ рух медиҳад. аз ҳамин сабаб дар утоқаш камера мемонад ва бовар кунед ӯ баъди тамошои ин навор шокӣ мешавад. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо навори тарсноки имрӯзаи мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад, дар канали Некатоб обуна шуда зангуларо пахш намоед, чунки аз видеоҳои бениҳоят беҳтарини мо дар оянда бехабар намонед. дӯстони азиз, то барномаҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.